Ассалому алейкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон. Ҳамаи шумо хушомадед ба канали ман. Пеш аз оғоз намудани влоги шавқовари худ мехоҳам дӯстони азиз шуморо бо як апаи худам шинос намоям, ки дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунанд. Апаи ман дӯстони азиз ҳамаи занон, духтарон, бонувоне ки дар хона менишинанд, ҳамаи онҳоро ба кор даъват мекунем ба ширкати атомӣ. Ҳар он касе ки оиди ширкати атомӣ ягон маълумот надорад, озир ман дар оиди ин ширкат мухтасар маълумот медиҳам дӯстони азиз. Ширкати атомӣ ин яке аз ширкатҳои бонуфузтарини кореягӣ мебошад, ки маҳсулотҳои худро дар саросари ҷаҳон фурӯхта истодааст. Шумо метавонед дӯстони азиз худро дар ширкати атомӣ регистратсия кунед. Дар 6 моҳ як бор шумо харид мекунед дӯстони азиз, балҳои шумо намесӯзанд, шумо звания мегиред, званияҳои худатон ҳам намеафтанд ва инчунин шумо кор ва фаъолият карда метавонед ва аз маҳсулотҳои ширкати атомӣ истифода бурда метавонед. Дӯстони азиз, ҳар як одам аз ин ширкат метавонад барои худ як чизро пайдо кунад. шумо ҳозир ҳайрон мешавед ки чӣ кадом маҳсулотҳо дорад. дӯстони азиз, шуморо бо анамин маҳсулотҳои кореягӣ мехоҳам шинос кунам. яъне ки дар ширкати атомӣ ин дорувориҳо, витаминҳо, ҳар гуна кремҳо тавсия дода мешавад ба ҳар гуна бемориҳо. мисол дӯстони азиз, ҳар он зане ки яъне камбудӣ бо бемориҳои онкологӣ дорад, артрит, псориоз ва ғайраҳо метавонад аз дорувориҳо, кремҳои хемохим ки маҳсулоти Корея мебошад истифода барад. ва инчунин ногуфта намонад ки дӯстони азиз, ҳар як зан баъд аз таваллуд кардан ё пеш аз таваллуд ба ниёз барои гирифтани витаминҳо, комплекс витаминҳо дорад ва инчунин аз ширкати атомӣ шумо метавонед беҳтарин комплекс витаминҳоро харидорӣ намоед, ки маҳсулоти Корея аст дӯстони азиз, маҳсулоти тоза аст ва инчунин бисёр занҳо гирифтори бемории зоб ҳастанд, метавонанд аз дорувориҳои атомӣ истифода бурда харидорӣ намоянд. аз ин берун дӯстони азиз, ҳар он шахсоне ки мардон, занон камбудиҳо дар рӯи пӯсти худ доранд, мехоҳанд ки наракҳо, доначаҳои рӯи худро яъне ки дур кунанд, метавонанд аз ширкати атомӣ ҳар гуна кремҳоро дастрас кунанд, ки усули фоидаи калони худашро мерасонад ва инчунин духтарони ёш, бонувон аз тонални кремҳои кореягӣ бисёртар истифода баранд. яке аз беҳтарин маҳсулот мебошад дӯстони азиз барои фоидаи рӯи худатон, барои пешгирии ҳар гуна маршинаҳо дар таги чашм, рӯй ва пешониҳо. инчунин беҳтаринош ҳамин ки дӯстони азиз, шумо балҳои шумо дар ин ширкат намесӯзанд. яъне ки шумо чӣ қадар бал доред онҳо меистад ва инчунин шумо ҳар моҳ, ҳар ҳафта метавонед маошҳои беҳтаринро ба даст доред. дар ин ширкат дӯстон зиёда аз 10-11 ҳазор занони тоҷик кор ва фаъолият карда истодаанд, ки ҳоло бошад аз ҳамин маблағи ҳамин ширкат барои худ хонаву мошин ва ғайраҳо харидорӣ карда истодаанд ва дар ин ширкат новобаста аз сину сол кор ва фаъолият карда метавонанд, чӣ ҷавон бошад, чӣ калонсол. шумо фақат регистратсия мекунед дӯстони азиз, тамом, фақат ном, фамилия, номери телефон, адреси худро метиҳед, тамом, кор шумо як аъзои ҳамин ширкат мешавед, кор ва фаъолияти худро пеш мебаред. ин як бизнес, тиҷорати худатон мешавад дӯстон. ва ман боз мехостам оиди маошҳои ана ҳамин ширкат маълумоти бештар диҳам. дар 20 рӯз як зан дӯстони азиз, корманди анамин ширкат дар 20 рӯз 132 000 рубл яъне маош гирифтааст ва аз ин берун премия гирифтааст, ки премияи бриллиантӣ буда 43-44 000 рублро ба даст овардааст. бисёр занҳо дӯстони азиз
дар як ҳафта дар 20 рӯз то як моҳ 372,000 рублро ба даст овардаанд. яъне ки шумо боз метавонед званияҳоро гиред, ки званияи мастер ва ғайраҳо, ки маошҳои онҳо боз баландтар аст. шумо метавонед боз званияҳои баландро гирифта ҳамун маблағи бисёртарро ба даст оред. дӯстони азиз, ҳар як зан ҳамин дар хона нишаста, занҳое ки бекор ҳастанд, шумо ба диплом дар кор нест, донистани забонҳои хориҷа, русӣ, англисӣ донистан дар кор нест. дӯстон, шумо фақат як телефон дар кор асту интернет дар хона нишаста шумо пул кор мекунед. дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ман ба ҳамин ширкати атомӣ ба кор даъват мекунам. марҳамат, ҳоли дер нашудааст, хоҳиш менамоем ки ба кор дароед, бизнеси худро, тиҷорати худро аз хона нишаста кор кунед. шумо берун намебароед. дӯстони азиз, хел дар хона нишаста кор ва фаъолият карда ҳар ҳафта маблағро ба даст меоред. ин худаш як чизи хуб аст, як чизи навигарӣ аст. ҳар як зан мехоҳад барои худаш як чизро харидорӣ кунад. дӯстони азиз, мехоҳад ки барои хонааш, барои зебо кардани худаш мехоҳад ягон чиз харад, истифода барад. ва ана ҳамин ширкати атомӣ, дӯстони азиз, ба шумо кӯмак мерасонад ки шумо маблағҳои бештарро ба даст оред. аз ин берун боз шумо метавонед маҳсулотҳои онро истифода баред, пудраҳояш, дӯстон, тонални кремҳояш ва ғайра. дар маҳсулоти ин ширкат беҳад зиёд аст. дӯстони азиз, барои ҳамин ман гуфта истодаам ки ҳар як инсон барои худаш ягон чи ёфта метавонад. яъне боз витаминҳои бой аз минералҳо, шумо метавонед аз онҳо истифода баред, заказ кунед, яъне ки фармоиш диҳед. номерҳои ҳамин апаро ман дар ҳамин ҷо мегузорам. дӯстони азиз, марҳамат, бо ин апаи ман шинос шавед. беҳад як зани хушмуомила, хушрафтор, корро ба шумо осон карда, хел мухтасар карда ба шумо меомӯзонанд, ба шумо мефаҳмононанд. агар хоҳед, шумо аз маҳсулотҳояшон дастрас кунед. доставка аз Россия ба Тоҷикистон бепул аст. шумо танҳо ҳамин харидорӣ мекунед. тамом. дӯстон, ҳозир мо метавонем равем аз бисёр магазинҳо гирем тонални крем, маскаҳо, ё ин ки ман ҳамин маҳсулотҳое ки барои рӯйҳои худамон истифода мебарем, худамонро зебо мегардонем. аз нисбат ба ҳамин чиз, дӯстон, мо метавонем аз ҳамин ширкат дастрас карда маҳсулоти кореягиро истифода барем. барои чӣ? одамони Корея беҳад ҷавон метавонанд, барои он ки маҳсулотҳои онҳо тару тоза ҳастанд. дӯстони азиз, кремҳо, маскаҳое ки онҳо истифода мебаранд ҳамаш тоза аст, химикатҳояшон кам ҳастанд. барои ҳамин ҳам пӯсти рӯи онҳо маҳин аст, зебо аст, маршинаҳошон кам ҳастанд ва ғайраҳо. анамихе, дӯстони азиз, ман мегузорам рақамҳои телефони ин апаҷони манро. марҳамат, шумо пушаймон намешавед. аз номи ман гап занед. дӯстони азиз, маҳсулотҳояшонро боз ба шумо арзонтар карда мефурӯшанд. марҳамат, ҳамаи шуморо даъват мекунем ба ҳамин ширкат. раҳмати калон, дӯстони азиз. ана, дӯстони азиз, баъд аз як рӯзи душворӣ, як рӯзи ки пур аз кор буд, ман метавонам анакун оиди влоги худам ба шумо нақл кунам. ин буд як тӯҳфаи шавҳари ман, дӯстони азиз, аз мағозаи ҷавоҳироти ақиқа. бароям ана ҳамин гуна комплекти тиллогиро тӯҳфа кардааст, ки ба худам беҳад маъқул шуд. дӯстони азиз, ин сангҳояш санги бирӯза мегӯянд, фирӯза ҳамноми худам, ва беҳад маҳин аст. дӯстон, ҳаминро беҳад маъқул кардагӣ будам ва шавҳари ман хостанд ки дили манро як бор боз хурсанд кунанд. барои он ки мо чихел ки мегӯям, дӯстон, дар ҳар влогам ҳар рӯз мо кор меравем, хел кори хона, кори берун банд ҳастем ва дар охир, дӯстони азиз, мо барои худамон камтар вақт ёфтем ки харидорӣ кунем, таъби худамонро болида гардонем. барои он ки ҳаёт чунин аст, мо кор мекунем, худамонро низ хурсанд карда намон дар кор. ва дӯстони азиз, намин буд як ҷавоҳироти тиллогини ман. тамошо кунед, ба шумо низ маъқул мешавад.
дар навори оянда бошад насиб. Дӯстони азиз, ман тӯҳфаи хушдоманҷони худамро ба шумо нишон медиҳам. Чӣ хеле ки ба шумо ҳар як влогам гуфтагӣ будам ки беҳтарин зан ҳастанд, дӯсташон медорам. Насиб дар влоги оянда тӯҳфаи он касро нишон медиҳам. Интизор бошедон. Ана дӯстони азиз, инҷа боз аз ҳамон вафли ки пухтагӣ будам, боз шаварам пурсиданд ки аз ҳамин пазам беҳад болаззат аст. Дӯстон, рецепташро гузоштагӣ будам. Ана мулоим мешавад, болошро фақат сахар на пудра ки шоколад мекунед вообще тамоман. узр дӯстон, боз бо забони русӣ гуфтам, тамоман болаззат мешавад. Ана дӯстон, анакнун косметикаи худамро ҳар рӯз чӣ истифода мебарам нишон медиҳам. Ана ман дута духиро ҳоло истифода бурда истодам, виш ва эклад. Баъд анамин креми кореягиро истифода мебарам. Дӯстони азиз, ҳозир дар зимистон баҳор омада истодааст. пӯсти мо боз ҳам ниёз дорад барои нигоҳубин. аз ин корейский алоэ скраб барои рӯям. пеш аз худамро мейкап кардан эмбриолис, креми эмбриолисро истифода мебарам ва баъдан тональный крем истифода мебарам. дӯстон, пеш аз тонали фақат эмбриолис. ана баъд анамин маска пилинг дӯстон беҳтарин аст. камтара қимат аст, лекин беҳтарин барои рӯй ҳаст. ҳамаи доғ, ҳамаи анамун мондагии рӯйро кашида мегирад. беҳтарин пилинг маска аст. аз ин ман истифода мебарам дар як ҳафта як бор. баъд аз ин пудровый крем дӯстони азиз. барои чӣ ман инро истифода мебарам? Чунки баъзан вақт камтар, вақте ки тональный крем мекунам, ягон кас мебиёяд хона тезтар мешавед, худатонро фасон карда наметавонед. баъд дарав пудра мекунед ки ҳамун тональный дорад дарунаш, ҳамин рӯи худатонро ҳамчун ки шумо тональный кардагӣ борин хушрӯ нишон медиҳад. анин SPF 50 барои офтоб, аз инро истифода мебарам. дӯстон, инам беҳад нағз аст. ҳоло бошад тональный крем аз ҳамин бренд истифода мебарам. дӯстон, лекин на он қадар хуб аст, рӯйро беҳад сахт мекунад ва духтароне ки проблемаи рӯй доранд, ба онҳо ман тавсия намедиҳам, чунки рӯяшонро боз бисёртар проблема карда нишон медиҳад. ба ман он қадар маъқул шуд, ман камтарак як хел вақтҳо истифода мебарам. ана дӯстони азиз, боз ман ҳоло ҳозир чиро истифода бурда истодам ба шумо мехоҳам нишон диҳам. духтарон бисёр пурсон мешаванд дар комментария. ман косметика тен рангҳои баландро дӯст медорам. дӯстони азиз, ҳар хел ярки цвета рангҳои баланди хушрӯро дӯст медорам. аз онҳо, аз ҳамин косметикаҳои тен истифода мебарам. инаш бошад хайлайтер. беҳтарин хайлайтер дӯстон, ба шумо тавсия медиҳам. аз ҳамин агар ёфтед, ҳатман харед. беҳад нағз аст. дар рӯятон ам хел баланд карда, блистит кардан ам хел ялақосӣ карда нишон намедиҳад, лекин маҳин карда ам хел хушрӯ карда нишон медиҳад ки дар рӯятон меистад, стойки аст. ба ман беҳад маъқул шуд. ман аз ҳамин Magic хайлайтер барои рӯй истифода мебарам. ана ин CC крем дӯстони азиз аз Mary Kay. инам хеле нағз аст. Mary Kay худашон брендошон на он қадар бад соз ҳастанд. анин крем барои дастон ҳоло тамом шудааст дӯстон. беҳад нағз буд барои дастон ки кожаи шумо агар сухой бошад. ана ин бошад дӯстони азиз корректор. дар таги қошҳо мекунам. бисёр вақте қошамро мекашам, дар тагаш мекунам. баъд қошатонро хушрӯ нишон медиҳадам, хеле формаашро беҳад нағз. духтароне ки қошашонро начиндагӣ метавонанд низ истифода баранд. ана баъд анамин Maybelline New York туши ман дӯстон беҳтарин туш аст. тавсия медиҳам барои духтарон агар ёбанд харидорӣ кунанд. беҳад нағз аст. миҷаҳотонро хушрӯ мекунад. ранги миҷа часпондагӣ борин беҳад нағз. ана баъд ин бошад хайлайтери қаламӣ аст дӯстон. ман бештар дар болои чашмам истифода мебарам. ин ранги тен аст, лекин хайлайтер дӯстон беҳад нағз аст. аз ин ҳам агар духтарон шумо тавонед дастрас кунед, тавсия медиҳам. беҳад нағз аст, ранги тен борин, лекин хайлайтер метавонед дар рӯй ҳам истифода баранд, дар болои чашм ҳам фарқ надорад. ана боз дӯстони азиз, анин крем аз Mary Kay
барои маршина. духтароне ки барои маршина пурсидагӣ буданд, марҳамат, дастрас кунед. ин ҳам беҳад нағз аст ва инчунин аз атоми низ метавонед заказ кунед. дар он ҷо боз беҳтарин аст, чунки вай корейский аст, ин бренди Mary Kay аст. ва баъдан ин лакҳои ман дӯстон, баъзан вақт лак мекунам, фасон мекунам, чунки нав арӯсак ҳастам. ба ман беҳад маъқул аст анамин ороишҳо. зан худаш бояд зебо бошад, фақат дӯстон ба худаш нигоҳ кунад, худашро зебо кунад. зан худаш ин як чизи зебогӣ мебошад. ана дӯстони азиз, боз чиз ҳозир мехоҳам ба шумо нишон диҳам. ин ҳамон косметикаҳое ки ман ҳар рӯз истифода мебарам. ана инаш вай масла барои қошро вай кардан, фиксировать кардан, хушрӯ кардан. қошҳои ман беҳад ғафс аст дӯстон, барои ҳамин ин ба ман кӯмак наметавонад. духтароне ки қошашон борик аст метавонанд аз ҳамин истифода бурда қошашонро хеле фасон кунанд, хушрӯ кунанд, яъне ки форма ба дароранд. боз як чизро мехоҳам нишон диҳам дӯстон, манамин маска беҳад нағз аст барои рӯй, питательный, рӯятонро ҳамчун ки обдор мекунад, бой аз витаминҳо аст. метавонед аз ин ҳам дастрас кунед. беҳад нағз аст, тавсия медиҳам, ба ман маъқул шуд. бештар ба занони калонсол аз 26 боло, 26-30 боло метавонанд аз истифода баранд. дӯстони азиз, дӯстони азиз, ин буд як влоги имрӯзаи ман. раҳмати калон барои ҳар як занҳо, апаҷоно, хоҳарҷоно, модарон ки дастгирӣ мекунед. ташаккур, миннатдорам. то влогҳои дигар дар паноҳи худо бимонед. хайр.